Саволи 44-ум: ширк чист ва намудҳои он кадомҳоянд? Ҷавоб: бидон, ки тавҳид муқобили ширк аст. Тавҳид муқобили ширк аст ва ширк ибодат кардани Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ва ҳамчунин дар ин маврид ибодати ғайраш, ки дар боло баён кардем. Ва ширк ба се нав тақсим мешавад: ширки акбар, ширки бузург, ва ширки асғар, ширки хурд, ва ширки хафӣ ва ширки пинҳон. Аммо ширки акбар, ширки бузург бошад, ин нав ширк инсонро аз доираи ислом хориҷ мекунад. Ва ширки акбар ба чаҳор нав тақсим мешавад: ширки даъват, ширки дуо, яъне дуо кардан ва ёрӣ ҷустан аз ғайри Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала. Ва далели он қавли Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар сураи Анкабут, ояти 65, мефармояд, ки فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين. Вақте ки савори киштӣ мешаванд, Аллоҳро бо ихлос, холисона мехонанд, дуо мекунанд аз ин барои наҷоти худашон. Вақте ки онҳо ба хушкӣ мерасанд, наҷот пайдо мекунанд, боз ба сӯи ширки худ боз мегарданд. Дуввум, ширки ният ва ирода ва қасд, яъне амалро танҳо барои дунё ва зинаташ анҷом додан. Ва далели он қавли Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала аст: من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها يبخسون. Ҳар ки зиндагии дунё ва зинати онро ихтиёр намояд ва бихоҳад, Аллоҳ ба онҳо амалҳояшонро дар дунё пурра медиҳад, дунёро бар онҳо пурра медиҳад ва бар онҳо дар ин дунё зулм намешавад. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار. Аммо онҳо дар охират он касоне ҳастанд, ки дар охират ҷуз оташи ҷаҳаннам барои онҳо чизи дигаре нест. وحبط ما صنعوا فيها. Ва он амал, он корҳое, ки дар ин дунё анҷом дода буданд, он амалҳояшон ботили ҳабата мешавад, чун дунё мехостанд, дунёро обод карданд ва он корҳои дунёие ки мекарданд, он корҳояшон дар охират дига беасар мешавад, беасос мешавад. Сураи Ҳуд, ояти 15 ва 16. Сипас ширки тоат, ширки итоат мегӯянд, итоат намудан ва фармонбардорӣ кардан аз он касоне, ки ҳалолро ҳаром мекунанд, ҳаромро ҳалол мекунанд аз мардум. Пас итоат кардани онҳо ин ширк аст ҳамчунин. Ва далели он қавли Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар сураи Тавба, ояти 31, мефармояд, ки اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. Олимону роҳбаронашонро ба ҷои Аллоҳ парвардигор гирифтанд. Барои ҳамин ҷоиз нест, ки аз ҳеҷ олиме пайравӣ кард, магар бо далил, на ин ки ҳар чӣ бигӯяд, гирифта рафтан мегирӣ. Ин оят ваъиди шадид аст барои он касоне, ки тақлиди куркурона мекунанд аз ҳар касе. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. Олимону роҳбаронашонро ба ҷои Аллоҳ парвардигор гирифтанд. والمسيح ابن مريم. Ва инчунин Масеҳ ибни Марьямро низ насоро илоҳ гирифтанд. وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا. Дар ҳоле ки амр нашудаанд ё ки амр нашуда буданд, магар ин ки танҳо Аллоҳи ягонаро ибодат кунанд. لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. Илоҳи барҳаққи ҷуз ӯ нест, ӯ поку муназзаҳ аз ҳар айб аст, ӯ пок аст аз он чизе, ки бар ӯ шарик меоранд. Ва дигар ширки муҳаббат. Ширки муҳаббат, яъне дӯст доштани ғайри Аллоҳ ҳамон тавре ки Аллоҳро дӯст медорад. Ва далели он қавли Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала аст, мефармояд дар сураи Бақара, ояти 165: ومن الناس من اتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. Баъзе аз мардум ҳастанд, ки ба ҷои Аллоҳ ҳамтоёне мегиранд, ки онҳоро мисли Аллоҳ дӯст медоранд. والذين آمنوا أشد حبا لله. Аммо он касоне, ки имон оварданд, Аллоҳро сахттар дӯст медоранд. Пас маълум мешавад, ки мушриконам даъвои ҳубби Аллоҳ мекунанд, онҳо даъвои муҳаббати Аллоҳ мекунанд. Ҳар кас даъвои муҳаббати Аллоҳ карда метавонад. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. Агар ситамкорон бинанд, вақте ки азобро мебинанд, ки тамоми қудрат аз они Аллоҳ аст ва Аллоҳ азобаш бисёр сахт аст. Аммо ширки асғар, ширки худ бошад, мисли риёкорӣ, амалро барои намоиш, барои шӯҳрат, барои худнишондиҳӣ анҷом бидиҳӣ. Ва далели он қавли Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала аст, мефармояд: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Пас ҳар ки умеди раҳмати Аллоҳро дорад, умеди вохӯрӣ бо Парвардигорро дорад, فليعمل عملا صالحا, пас амалҳои солеҳ ва шоиста, некӯ анҷом бидиҳад. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Ва дар ибодати Аллоҳ касеро шарик қарор надиҳад. Сураи Каҳф, ояти 110. Ва навъи сеюм, ширки хафӣ, ширки пинҳон, яъне ширк, ки бисёр пинҳон аст ва инсон наметавонад онро эҳсос ё ки ташхис намояд. Ва далели он ҳадиси Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки фармуданд: الشرك في هذه الأمة, ширк дар ин уммат, أخفى من دبيب النمل, пинҳонтар ва хафитар аст аз роҳ рафтани мурча. دبيب النمل على الصفاة السوداء, мурчаи сиёҳ бар санги сиёҳ, في ظلمة الليل, дар торикии шаб меравад, аз ин дам пинҳонтар аст ширк. Ин ҳадисро имом Аҳмад ривоят карданд.